ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. имрӯз 9 ноябри соли 2025 мебошад. қарор дорем дар ноҳияи рӯдакӣ дар плантатсияи гули заъфарон. акаи азими мо таи чанд сол аст ки таҷриба карда истодааст оиди парвариши гули заъфарон. ҳар сол гулаш ниҳоят бисёр буд. имсол тунук шудааст ва пурсидам аз акам, гуфтанд ки мо имсол тухмашро тунук кардем, заминро калон кардем. Заминаш дар ҳақиқат ним замин буд, ҳамин қадар зиёд шудааст. акаи азим, салому алайкум. ва алайкум ассалом. хуш омадед ба гурӯҳи мо ака. Саломат бошед, саломат бошед. ака азим, дар бораи ҳамин гули заъфарон, парвариши он дар доираи 5 дақиқа аз кай сар кардед, чӣ хел кардед, чӣ хел парвариш карда мешавад, як нақл мекардед? Мо 2020 сол дар вилояти Ҷизах, райони Бахмалда бо як ширкати бародармон аз Ӯзбекистон бо Итолиё шартнома бастем. Баъд барои плантатсияи ҳамин заъфарон аз Италия тухмӣ харидем. баъд дар 50 гектар замин дар Ӯзбекистон шинондем ва ҳамун сол мо барои дар Тоҷикистон ҳамира як эксперимент кунем, гузаронем гуфта дар ҳаминҷа як қитъаи майдаи замини худмонда шинондем ва маълум шуд ки рости гап табиати худмон, умуман замин, боду ҳаво бениҳоят форам омад барои заъфарон. чӣ хел ки мебинед, ина заъфарон гули хушбӯ кардааст. ҳамаи ҳамин пиёз, як дона пиёз буд. Оста оста байни мисол 2-3 сола зиёд шид пиёзош, бача кард. баъд ира мо гирифтем, ҳамин соли гузашта дона дона кардем, боз зиёдтар кардем. ина имсол ина бинед, уже дар ҳамин як ҷое ки мо як дона пиёз шинонда будем, 4 дона 5 дона гул кардааст. яъне ки аз ҳамин маълум мешавад ки бисёр замин форам омад, боду ҳавои мо нағз. аз сентябр, охири сентябр сар карда ира об мемонем, чобук мекунанд, алафҳои зиёдиша мегиранд, ҳамин хел баъд гул кардана сар мекунанд то моҳҳои аввалои декабра гул кардан мегирад. ира гули ҳамира ин ҳамин хел, агар ки бо гулуш нокшода шуда боша, ҳоли то охирша ин ҳамин хел мегирӣ. ин ҳамин гули ҳамин дар дарунаш, ина дар дарунаш 3 дона риштачаи сирх дорад. ина ана ҳамин заъфарон мешавад. ина зардаш намешавад истифода бурда. ана ҳамин 3 дона сирхаш, ана ҳамин 3 дона сирхаш заъфарон мешавад. барои 1 кило ҷамъ овардани ҳамин заъфарон тақрибан 120,000-150,000 дона гул чиндан дар корае ки ана ҳамин 1 кило шавад. ира бо махсус мошиное аст ки ира бо қоқ кардан дар кор аст. мақсад ба як намуди зоҳириша бо соз мекунанд, баъд бастабандӣ мекунанду дигар чӣ дошанд. баъд гузаштан лозим аст ки ҳатман вақти заъфарон ҳамира шинондана ягон нуриёи химиёвӣ истифода бурда мумкин нест. фақат пору истифода мебаранд. ҳамонам поруи гӯспанд агар боша, алафаш зиёдтар мешавад, поруи гов боша, алафаш камтар мешавад, поруи гов хубтар мешавад. баҳорда як бор ин ҳамин сабза мекунад, гул намекунад. фақат тирамо дар як сол як бор гул мекунад. баъд гули ҳамира ин ҳамин мо чинда ҳама ҳамира дар лаборатория махсус одамо аст ки ҷудо мекунад. ина агар бинед, ина хел кини агар ҳоли тарас камтар намеяй, ина хел мекунӣ, рангаш мебарояд. ҳамин чӣ қадар рангаш бо зиёд мешавад меравад. як бор рангашро нишон дидааст. дуруст. ина кай шинондан дар кор акун? одатан баҳор мешинонанд? одатан ира мешинонанд пиёзи вақти пиёз дар ҳолати хоб буданаш, тақрибан охири тобистон, аввали тирамода мешинонанд
баъд аз шинондан тақрибан як 10-15 рӯз баъд отира сар мекунӣ. Ҳамин тирамода умуман 3 бор об метӣ, серовне ки додан дар кор, то пиёзуш зинда шававу баъд ҳамин ҳаракат да будрояд. Ана меҳнати бисёр талаб мекунад фақат дар оиди ҳамин чиндан. Рости гап ягон кори механизатсия истифода бурда намешавад. Дастӣ ҳамаш. Чинданаш, шинондан дастӣ, чиндан дастӣ, чобук карданам дастӣ, барои ки иҷа ягон чи дуроварда намешавад, ягон техника дуроварда намешавад. Иҷа ира бишина техника бидура ҳама ира мисол ҷазир мекунад, мезана ягон чӯша намешавад. Барои ҳамин бениҳоят кори қиинтарай, ниҳоят меҳнати бисёр талаб мекунад, ба хотире ки ҳамин гул кишид. Ҳозир мо инҷа барои навор гирифтан гула мондем ки қадар шавад. Асосан ин гул ҳоли ҳамин по бояд то охира бояд кушода нашавад. Ҳамира чиндан дар кор. Ина вақте ки нехе уже кушода шавад, агар уже сифати ҳамин заъфарон паст мешавад. Вақте ҳозир ман нишон додам ки нехе гулаш маҳкамакай. Ана вақта чиндан дар кор мешавад. Илака сифаташ паст шуд, на? Ина уже рангош баромада ина. Бале. Ина 1 килоаш чанд пул аз заъфарони тайёраш? Заъфарони тайёр агар бастабандӣ карда боша, агар аз $10,000 зиёдтарам мешавад. 10,000, 15,000, 20,000 вобастагӣ дорад аз бозор, аз ҷои фурӯш. Ана мо дар Испания будем 1 грамми ҳамин заъфарон 40-50 евро буд. 1 граммаш ин қарак. Ана вай агар кило карда агар буфурӯшанд, ай $50,000-60,000 мумкин зиёд шавад. Неки аз ҳама бисёр дар Эрон истеҳсол мешавад, дар Эрон парвариш карда мешавад. Ба фикр кунед ки агар хато накунам, мумкин як 80% бозори ҷаҳонира эрониё гирифтагианд, аз заъфарон Эрон мешавад. Неки як чиз дигар муаммо шиданаш дар кор нест ки мардум бояд бифаҳманд ҳамин заъфарон аз ҳисоби ки қиматнокиш баландай, заъфарона бисёр ба қавли русӣ бигем подделка мекунанд, бисёр мекунанд. То ҳатто ма дар Эрон шахсан худм вақте рафта будем дида будем, ҳамунҷо ба одамое ки ҳамин кори заъфарон қати машғуланд нишон доданд. Ҳамура аз ҳар чизо илова мекунанд. Баъд аз пупаки ҷугориай мегӯям, мо пупаки ҷугорӣ мегӯем, ҳам болоа ки ҷоям сафедиша ҳамуро бирида ба ранги ҳамин заъфарон ранг карда ягон бо хушбуора ягон илова мекунанд, баъд ҳамуро заъфарон гуфта мефурӯшанд. Асла бениҳоят эҳтиёт шидан дар кор. Барои ҳамин қиматнокӣ ин чӣ ба қиматнокиш баландай мегӯянд мардум мепурсанд, барои ки дар ҳақиқат кори бисёр дорад. баъд фоидаи бениҳоят бисёр дорад барои иммунитети одам, барои касалиҳои асаб, барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои фишори хун бениҳоят фоидаи зуд дорад. Шумо тухмешро мефурӯшед? Ҳозир мо намефурӯшем, барое ки мо дар худмон мехарем, аз Италия харида. Дар ҳамин заминҳои гуфтум ки дар Ҷизак, Бахмалда мо 50 гектар зиёдтар плантатсия дорем, дар онҷа худмон харида мешунем. Дар оянда мо ҳаракат карда истодем ки дар Тоҷикистон плантатсия калонтар гирем ва мекунем. Иншоалло ният ҳаст, ҳаракат кардастем, мешавад. Худо хоҳад. яъне ки тухме ки шумо овардаги тухми аз Италия мебошад? Бале, тухми Италия. Барои ки сорти навъи ҳамин заъфарон, навъи премиум класса ҳисоб мехӯрад, нигин мегӯянд ира. Ман ҳамин риштачае ки дар ҳамин ҷо ҳозир дидаистем, ин ҳамин риштачаҳош дарозай, дидем ина? Аҳа, дароз аст. Бале. ҳамун риштача мехӯранд, истеъмол мекунанд. ҳазор ама. Дар чой, дар хӯрок, а? Бале. Мана. Ана ҳамин риштачаҳое ки дарозанд, ана миёра, ана мира истифода мебаранд. Дидем чӣ қадар дароза. Миллиграмм ҳам нест куни, на? Не, охи. Ин хушк мешавад бо. Ба ин бо қоқ карда мешавад, хушк карда мешавад. Диде чӣ қадар дароза. Агар навъи пасттар бошад, агар ҳамин мисол ҳамин қадар зиёд намешавад. Барои вақте ки заъфарона мегиред, ҳатман ҳаракат кунед, бинем ки ришта чӣ қадар дарози
немхалӣ боша агар ҳамун сифатшам баланд мешава, арзишам баланд мешава. заъфарони фурӯшӣ тайёрашро доред барои истеъмол? бале дорем. Мо бастабандӣ карда дар қутиҳои зарфҳои шишагӣ тайёр карда мондагем. чанд грамми чанд пул аст? 1 граммишам ҳастад, 2 граммишам ҳастад, 3 граммишам ҳастад. чанд пул аст? 1 граммаш агар хато накунам 80 сум ё 100 сум аст 1 граммаш. Анабад бо дар мағозаҳои пайкар, релакс, дар дорухонаҳо ҳаст. Мардум агар суроғ кунанд пурсанд ҳаст. Мақсад Тоҷикистонда ҳаст. яъне пиёдашро намефурӯшед, надоред? ҳозиражда не. Дар оянда мумкин ки агар зиёдтар ки кардем, баъд дар оянда ҳамидорон азиз, тухмашро мефурӯшад, гуфта муроҷиат накунед, тухмашро намефурӯшанд. соли гузашта нишон додам, бисёр тухм фурӯшиданд. чунки намефурӯшад барои чӣ? Барои ки худаш роли надоранд. худашон мана бинед нав бисёр карда истоданд. хулоси гап, ҳама гапро акай азим ба мо фаҳмонда доданд дар бори парваришаш. Акай азим ба шумо як ҷавон ташаккур ака. худо дасти шумо дард накуна ака. ҳам хел корҳоа мо анҷом диҳем Тоҷикистона якдигари қати маслиҳати якдигари қати пеш барем соҳаи кишоварзӣ, соҳаи саноаташро. ҳамаш аги баҳри ободу зебо шидани Тоҷикистони мо дар дигар давлатҳо мекунанд, чӣ ба мо наметавонем ира карда? Мо мекунем. ташаккур акаҷон, ташаккур. ҳамдиёрон азиз, мана ин навор буд аз гули заъфарон. инҷа пур мешавад имсол, соли дига мана бинеда. мана ино ҳоли гул мекунанд, ино гул накарданд. яктагӣ буд, ҳар якташ 4 5 6 шудааст. ин тез зиёд мешавад. мана ин гули заъфарон аст. хай ба акаи азим мо барори кор хоҳонем. омади кор, саломатӣ. ҳамдиёрони азиз, шумо тамошо кунед аз ин наворҳо, ҳаловат баред ва ёд гиред корро, парвариш кунед, пул кор кунед ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ халос шавем. мана бачако дар паноҳи худо бошед, худо нигаҳбони шумо бошад. ягон гапи хуб нависед, лайк монед, подписатсия кунед.